салом алейкум бародаро, канали интихоб мебошад наворҳоеро пешкаши шумо мегардонад чихе ҷони худро дар хатар мемонанд бо воситаи скейт. ҷавон ба меди турукаш қариб худро зери чархи мошин мемонад. Дар дунё мо як бор меоем ва як бор меравем, набояд бар ҷони худ бозӣ кунем, вале бисёр ҷавонҳо қадрии инро намедонанд. шумо як назар кунед, қариб худро зери чархи мошин мемонад. дар роҳи мошин ҳай кардани скейт беҳад хатарнок аст. ҳамин ду нафар камтаранд дигар пеш мешинанд, ба фикрам дар ин навор шашлик мешинанд. чуноне ки мебинед дар вақти паворот газел ба мошини майда бар мехӯрад, яъне гази баллон мекафад. аҳамияти ин одамо ҳечи намешаванд бародаро. дар роҳ бо сукуте зери фура мемонад, вале мутаассифона баъди чунон зарба зинда мемонад. ранги ҳамин муш ин ҳамешам доно буда. тамошо кунед чихе қавхона нӯша мехӯрад, мӯя бо димбура иша мехӯрад, қавхон хов дамода буда, ана қавхон кор кард. инак шумо будед дар канали интихоб ТЖ. агар шумо хоҳед ҳамин гуна видеоро пешкаши шумо гардонем, ҳатман лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. бародаро, фикрҳои худро ҳатман дар комментария